ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтага астанд. кӯчаи Исмоил, шаҳри Ваҳдат, Истиқлол, кӯчаи Исмоил. Дигар маълумоти пурраша хоҳед агар аз соҳибашон мегирин. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки якта хонаи меҳмонхона, хонаи зимистона ва хонаи ледни ва отдельна калидор, ошхона, баня бардошта, ҷои оғул дорад ва ҷои дегдонхона ва ҷои мурхона, ҷои ҳезмхона мега дора бардонед. Ҳамаш кадаге намхали барбара мега соҳибшон. гирди хона полни ход маҳкам мега соҳибшон бо семенблокати омода шуда. дар дуруни хона об ҳаст мегад ва даврӯзам часпондагӣ. фақат дару треза мондагӣ мегад. шикатур монтаж ҳамин хел корош дигар наша хотон мекунем. ба ҳамин хотир мегад сирошона арзон карда мефурӯшем. нархи хона 115 000 сомонӣ аст ки бо камтари дигар муомила мегад. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% омода бе ягон камбудӣ. хона ҷои созда мегад. кӯчаи Исмоил мегад. одамо гирдива нашда полни ход зиндагӣ доранд. ҳамаш дар наздикиш ҳаста. 115 000 сомонӣ аст ки мегад сирошона сум дар кора. ба ҳамин хотир хонара фурӯхтесиянд. суми холӣ. рақамо мегафоншон аста кор мекунад. кадоми шумо харидори конкрет набошен, аз ҳамин рақамо дигар маълумоташа гирен. лайкотон гузорем ва ссилкаи навори моро дар ватсап имотон подлиса кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғарат дар боғпарвар гуфтага аст. номи пешинаш Очавар. ҳамин хел маълумот назди парки Науда мега аз канал мегад поён. ноҳияи Данғара боғпарвар номи навуш Очавар. ҳамин хел номи пешинаш буда назди парки Науда мега аз канал поён. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, аловхона, подвал, гӯята дигар кати 5 метра дорад. дарахтони навниҳоли 2 сола уже мега шунодагӣ аст. 2 сола уже қадош баланд шудагӣ аст. гирди хона маҳкам. хонаҳо ҳар як кадомашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ки дар дуни хона мегад об свет ҳаста. ошхона, баня, кухни, калидор, аловхона, подвал, кати 5 метра, дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидави гирди хона маҳкам аст. 100% мега тайёра даромада зиндагӣ мекунен. нархи хонара мега 180 гуфтесем бо муомилаи хубам дорад. ҳамине ки оилавӣ мега ҳама каса мегад Москва да мегад, яъне оилавӣ Москва мере мега ба ҳамин хотир мефурӯша мега соҳибшон. яъне сабаби фурӯхтан ҳаминай. номерои вавилошон аст ва номерои мегафон ҳар ду номерои Тоҷикистон аст кор мекунад. кадоми шумо харидор бошем бо муомила мекунад. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, калидори дароз, ҳамаш қоидавӣ. бо арзон мешавад. марҳамат, тамос гирем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар райони Фидавсӣ тарафи Хитобозор гуфтага аст. аэропорти кӯна Ромсар. ҳамин хел маълумот аст. шаҳри Душанбе райони Фидавсӣ Хитобозор наздикиш наздики аэропорт ва Ромсар. ҳамин хел маълумот аст. агар ягон ҷоша нафаҳмида бошед рақамошон аст. аз соҳибашон пурсида мегирем. хоб духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 50 квадрати метр ки об свет ҳаст. ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, яъне ки баъдро хона бо ҳамаи чизи чораш мегад мефурӯшем. дар ҳамин хона чӣ лавозимоте ки ҳаст мегад ҳамаш кади савдо мешавад. дар наздикии дом ҷои варзишгоҳ, ҷои футболбозӣ, ҷои мисол баскетбол, хобмағоза, аптека ҳамаш дар наздикиш мегад соҳибшон ҷои нағзда. хона бо ҳамаи чизи чора дар ҳамин хона чизи аст. мебел бибин ҳамаша катишон метиҳанд, яъне ки ҳамин хел савдо мешавад. нархи хона мегад 406 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хубам дорад. рақамои Тоҷикистон аст, мегафон ва рақамои Россия аст.
дар ҳарду рақамҳошон WhatsApp пайваст дорад, номерои мегафон Тоҷикистон ва номерои +999 номерои Россия аст. Инаш дам WhatsApp пайваст доранд. Одамони харидори конкретна бошанд мегӯям муомила мешавад, ҳуҷҷатҳои хона 100% бо ҳамаи чизи чораш, яъне ки ҳамин квартира савдо мешавад. Ду хонага якум ошина, ҷои беҳтарин. Марамат дигар маълумотош аз соҳибашон гирем, муомила карда метиҳанд. Шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ, ягон мошин, техника, гов, мул, хоб чизе ки баъдон барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел сурат маълумот чороӣ кардем, мо фурӯшда эълонда мегузорем. хонаи фурӯшии истиқоматии навбатии мо дӯстон аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои 9 километр гуфтага аст. Аз терминал мегӯяд 1 километр мегӯяд болотар. шаҳри Душанбе 9 километр, аз терминал 1 километр устун бародарон. Хайбо дигар маълумотша мегирем. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардага, ки якта калидори 4 кунҷаи калон дорад, обсветсам ҳаст, ошхона, баня, кухнӣ дорад. 4 дар хона мегӯяд бо ремонташ таъмин аст, обсвет мегӯяд позитсияни дорад, гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. хоб сирошта мегӯяд сум дар кор шуда, мегӯяд хонара фурӯш намуда бо нархи 290 000 сомонӣ бародарон, бо арзон ҳам мешавад. Дар тирезаҳои нав часпондагӣ, хонаи навсох, ремонтшам кардагӣ тайёр аст. 290 000 сомонӣ, 6 сотиқ замин, 4 дар хона тайёр. Ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат метавонед тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар территорияи шаҳри Кӯлоб дар наздикии бинои супермаркет гуфтага аст, бинои нави супермаркети Ёвар. дӯстони азиз, ҳамин хел соҳибшон наист, аз кадоме ки аз шаҳри Кӯлоб квартира харист, бо аниқ карда мегирад. сехонага квартира ки дар 4 ошина қарор дорад, квадрат чанд гуфтиянд чанд барое ки ҳисоб карда натонистиянд. дар шаҳри Кӯлоб супермаркети Ёвар гуфтага аст, бинои супермаркети Ёвар. хобхона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, балкон аз ду тараф ҳаст, мегӯяд ошхона, баня, кухни, термис дорад, ремонти хона хуба, мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин. пеши домда мегӯяд супермаркети Калон, мисол мактаб, мағозам наздик аст. тоқа сум дар кор мегӯяд алиш намешавад, тоқа суми холӣ. нархи квартира 220 000 сомонӣ аст ки бо муомила мешавад. сехонага 4 ошина. марамат тамос гирем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон. инашам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ки хонаи заминия дар болои кирпични завод гуфтага соҳибшон. шаҳри Кӯлоб, болои кирпични заводи шаҳри Кӯлоб. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор хона проектҳои нав кардия ки бародарон хона коробка чӣ хел ихтиёр медиҳем, яъне ки шкатор баъзе корош мондагӣ аст, инаша худатон мекунем. 3 дар хона мегӯяд дар дурунша қати баня ва 8 сотиқ замин кади гирдша маҳкам мегӯяд 100%. нархи хона мегӯяд 150 000 сомонӣ аст, бо арзон ҳам мешавад, муомилаи хуб дорад. бозам бардор такрор мегӯяд баня, кухни дар дуруни хона ҳай мегӯяд, ранги сексия кардагианд. гирди хона полни худ маҳкам, хона уже як 60% тайёр аст. рақамошон дар поини видео 150 000 сомонӣ. маълумот дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленинский район, дар кӯчаи Ҷӯйбадам гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Рудакӣ, улица Ҷӯйбадам, ҳамин хел навистиянд, Ҷӯйбодом яъне. сехонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 61 квадрати метр, обсвет аст, ошхона, баня, кухни дорад, доми 14, яъне ки квартираи 14 мега бародарони азиз, якум ошина. светош мегӯяд ду линия аст, мегӯяд светош мегӯяд позитсияни ҳаст, агар ин линияш агар яке кушо мегӯяд, ин линия дигараш мегӯяд ҳаст, ду намуд линия мегӯяд свет дорад. об свет, ошхона, баня, кухни аст, ремонти хуб аст. сехонага квартира бо нархи 350 000 сомонӣ гуфтааст, мегӯяд бо арзон мешавад, омада аз пеш мегӯяд муомила карда метиҳем. сехонага якум ошина, 61 квадрати метр, бо нархи 350 000 сомонӣ. кухни, гарнитур, стиральни машина, кондиционер, телевизор, ванна алделни ҳаст. номерошо мегафони кадоми шумо харидори марамат тамос гирен, лайкотона гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падилса кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон. қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қуллунтепа, дар совхози Вахш гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Бохта, совхози Вахш. 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидори дароз дорад. қати калидорош мегӯяд 5 дар хона мешавад.
ошхона баня кухни хона хайр ремонтш барои зиндаги кардан содаста гирдаш не ки ранги ҳуя бардон ази бухай аних када мегирен. нархи хона мега 180,000 сомонӣ. одамоне агар конкретна харидор боша аз пеш омада бинан мега ягон чи бо муомила мекунем. шаҳри бохтар совхози вахш калидор ошхона ҳамаш ҳастаем. 180,000 сомон номери мегафоншо навистига ҳастаем. аз ҳамин рақамо дигар маълумотро метавонед гирен. хоб шумо дам агар бародон як камхали хонаҳои фурӯшия замина квартира ягон мошина чизе ки барои фурӯхтан надошта бошен ин ҳам хел сурат маълумот адрес номери телефонтона нархша нависта доикан дар номерои имо ватсап мо эълонда фурӯшта мегузорем. лайкотон такрор шава бозам гузорен ва навора подлиста кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон гуфтагӣ астаем райони Сино. райони Сино баъд Зарафшон навистен ҳамин хел пешниҳод кардиан маълумоти пурраша. якхонага квартирае ки не ки духонагаш кардагиан дар 9 ошина қарор дорад 52 квадрати метрай. обсвет ҳастай ошхона баня кухни термис кондитсионер телевизор ҳамаш қоидави лифт ҳаст. Зарафшон Сино духонага квартира 9 ошина 52 квадрати метр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина хеле ки хитон дидестен. агар шумо харидор бошед бо маълумоти пурраша аз ҳамин бародар мегирен. нархи квартира мега 345,000 сомонӣ астай бо муомилаи хонадор хона ремонти беҳтарин кардагӣ ҳамаш сифати олӣ катӣ. рақамо телефоншо 988 вавилон астай. аз ҳамин рақамо дигар маълумоти пурраша гирен. ва агар шумо ягон хонахар бошед дар комментари нависед аз куҷо мехаред мо албатта агар ки ёфтем пешкашто мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи утабоз гуфтагӣ аст пеши духтурхона. ҳамин хел навистиян хонаи фурӯшӣ шаҳри ҳисор пеши духтурхона. хоб обшим 3 сотиқ замин аст ки ду дар хонаи веремика қати калидор банияш рехтагӣ аст ки дар пеши хона мегӯяд мактаби нав яъне ки наздикиш дар мегӯяд мактаб аст. хоб ду дар хона ва 3 сотиқ замин. гирди хона мегӯяд забор гирифтагӣ маҳкам аст ва веремика хонаҳо духтагӣ аст. ошхона бания кухни дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд омода мегӯяд дасти хоб монда ҳуҷҷатош яъне кадоме мехарам мегӯяд афоми кадам метавонем. нархи хона арзонакай. нархи хона бардон 56,000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. 3 сотиқ замин ду дар хона ва 56,000 сомонӣ. кадоми шумо ки харидор бошед маҳрамат тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. тамом дигар маълумотша нанавистиян. квартираи фурӯшӣ райони Фирдавсӣ гуфтааст тамом не ки шаҳри Душанбе. духонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад 53 квадрати метрае ки хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад. яъне обсвет дорад ошхона бания кухни холодильник духовка ванна ҳамаш отдельни ҳаст. яъне хона мегӯяд бо ҳамаи таҷҳизотош мегӯяд яъне метрем ҳамин хел савдо мешавад. духонага 3 ошина ремонтш беҳтарин аст. ҳамаи шароитҳои квартира яъне муҳайё астай. нархи квартира мега 300,000 сомонӣ астай бо арзон ҳам мешавад яъне муомилаш дар назди квартира. агар шумо квартира хари аниқ бошед мегӯяд омада аз пеш бинен ба телефон савдо накунед аз пеш маъқул карден арзон када метия мега соҳибшон. номеро телефоншо 918 вавилон навистага аст. маҳрамат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирем. агар шумо дар охари квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ ягон мошин техника го мол хоб ягон магазина чизе ки барои фурӯхтан набошад бародарони азиз ин ҳам хел суратҳои оригинал ва маълумотҳои пурраша нависта роҳӣ кунед мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хоб ин бо 12 хонаи фурӯшӣ мо пешниҳод кардем яъне ки то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.